Салом, бинандаи азизи Ахбори Озодӣ. Ман Мумин Аҳмадӣ аз муҳимтарин ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳон хабар медиҳам. Имрӯз 6 март аст. Нигоҳе ба чанд гузориши барнома. Табаралӣ Зиёев, фаъоли ҳизби Демократ, яке аз довталабони мақоми раис ҷумҳурии Тоҷикистон аз сактаи мағзӣ даргузашт. Сукути тӯлонии ҳизбҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон. Чаро аз интихобот то интихобот ҳизбҳо хомӯш ва нопайдоянд? Он ҳам бо ишора аз раҳбарияти сиёсӣ тариқи комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ аз худ гувоҳӣ медиҳад. Дар шаҳри Кӯлоб мардум метарсанд, ки дар баҳори имсол низ наҳри Девонасой дигарбора аз соҳилҳояш берун меояд ва хонаҳояшонро вайрон мекунад. Агар сел биёяд, бахтон куприкмона мебарад, куприкмона мебарад. Хонура хонуда медрояд. Табаралӣ Зиёев, муаррихи шинохта ва устоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, дар синни 81 солагӣ даргузашт. Хешовандонаш гуфтанд, сабаби марг сактаи мағзӣ будааст. Ӯ дар баробари кори омӯзгорӣ аз фаъолони сиёсӣ дар кишвар дониста мешуд. Табаралӣ Зиёев яке аз фаъолони ҳизби Демократии Тоҷикистон буд, вале солҳои ахир аз фаъолиятҳои сиёсӣ канор рафт. Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ ба маросими дафни ӯ рафтанд. Дар маросими видо бо марҳум асосан шогирдон, ҳамкорон ва устодони донишгоҳҳо ширкат доштанд. Аз ӯ як олими пуркор ва муаллифи даҳҳо китобҳои дарсӣ ва таърихӣ ном бурданд. Бо ҳамин сину сол дар Донишгоҳи миллӣ дар факултети таърих дарс медоданд ва дар баробари ин боз дар пажӯҳишгоҳи рушди маориф пайи масъалаҳои илмӣ ва тайёр кардани кадрҳои илмӣ машғул буданд. Марҳум Таваралӣ Зиёзода муаллифи 21 рисолаи илмӣ, 3 консепсияи миллии таҳсилоти фаннӣ, 22 китоби дарсӣ, 13 дастури таълимиву методӣ, 25 барномаи таълимӣ, дар маҷмӯъ 89 номгӯи асарҳои илмиву фаннӣ аст. Асарҳои хеле зиёд доранд. Масалан, соли гузашта тамаддуни Рими қадимро нависанд дар ҳаҷми 800 саҳифа, як китоби бисёр баркамол ва калон аст ва фикр мекунам, ки барои пажӯҳишгарони соҳаи илми таърих аҳамияти хеле калон дорад. Фаъолияти сиёсии марҳум Таваралӣ Зиёзода дар ҳизби Демократии Тоҷикистон намоёнтар буд. Дар соли 2013 талош кард номзадии худро ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод кунад, аммо шумораи зарурии имзоҳоро ҷамъ оварда натавонист. Чанд муддат муовини раиси ҳизби Демократ буд. Дар ин ҳизб бо роҳбарият ихтилофҳо низ доштааст. Дар маросими ҷанозаи ӯ кадоме аз ҳамҳизбон ширкат надоштанд. Барномаро бо гузориши дигаре дар бораи сиёсату сиёсатмадорон дар Тоҷикистон идома медиҳем. Дар Тоҷикистон расман 7 ҳизби сиёсӣ сабти ном шудааст. Ҳадафи онҳо аз роҳи демократӣ ба даст овардани ҳукумат ва мудирияти кишвар аст. То куҷо ин ҳизбҳо бар асоси ҳадафҳои аслии худ амал мекунанд ва ҳоло чӣ кор мекунанд? Сарнози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин паси дари қароргоҳҳои ин ҳизбҳо рафтанд ва бо намояндагонашон суҳбат карданд. Дарҳои баста ё ҳуҷраҳои орому камодам тасвири умумии дафтари аксар ҳизбҳои сиёсии Тоҷикистон дар Душанбест. Моро номаи як хонанда ба ин ҷо овард, ки пурсидааст, оё ҳизбҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон ҳастанд ва чаро садояшон шунида намешавад? Коммунистҳо буданд, социалистҳо буданд, демократҳо буданд. Бо ман намедонам, бо кисон буданд. Чанд ҳизб дорем мо дар Тоҷикистон? Сокинон ҳизбҳои сиёсии кишварро камфаъолият ва беғам аз мушкилоти ҷомеа меноманд. Сарони бархе аз ҳизбҳо инро қабул надоранд. Дар ҳама масъалаҳое ки дар ҷомеа рух медиҳад, мушкилотҳое пайдо мешавад, ё ки ин ё он мушкилоте дар ҷомеа мешавад, ё ки дар ягон шахс мешавад, мо бетараф нестем. Аз сохторҳои марбутаи ҳукуматӣ талаб мекунем, хуб мактубҳо мекунем. Дигар ин ки дар қабули шаҳрвандон, хуб ин ҷое ки мо онҷа ҳузур дорем, дар ин ҷо мардумро қабул мекунем. Дафтари марказии ҳизби коммунисти Тоҷикистон. Инҷо ҳам танҳо котиби якуми ҳизб ҳузур дорад, вале гуфт масъули суҳбат бо расонаҳо танҳо раҳбараш Мероҷ Абдуллоев аст. Раиси коммунистои Тоҷикистон дар як тамоси телефонӣ гуфт, ҳизб фаъолият мекунад ва суҳбати бештар дар ин бора худдорӣ кард. Инҷо бинои марказии ҳизби социалистии Тоҷикистон. Зоҳиран масъулонаш моҳҳо боз ба ин макон наомаданд. Вале Абдуҳалим Ғафуров гуфт, ӯву аъзоёни ҳизбаш ҳамеша ба назди мардум мераванд ва мушкили онҳоро мешунаванд. Дар барномаи ман мисоли оддӣ ман гуфтам, ки яке аз масъалаҳои муҳимтарин бунёд кардани метро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамина қабул кардам. Мана ҳозир Южный Корея ҳамин масъала машғул аст. Ҷалби сармоя душвортар аст. Хомӯшии ҳизбҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон, ки боиси пурсишҳои баъзе сокинон шудааст, ба Рустам Раҳматзода, раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ, чандон хуш наомад. Вай гуфт, ҳизбаш дар парлумон фраксия дорад, аъзояш дар қабули буҷетҳои маҳаллӣ ва таҳияи кадрҳо саҳм доранд. Вале Раҳматзода гуфт, ба мушкили мардум вобаста ба имкон расидагӣ мекунанд. Он пешниҳод таклифҳое, ки дар вохӯриҳо мешаванд, мо албатта омада онҳо гурӯҳбандӣ карда ба ҳукумат пешниҳод мекунем. Бинои марказии ҳизби аграрии Тоҷикистон. Касеро ин ҷо пайдо накардем. Раҳбари ҳизб ҳам ба зангҳои мо ҷавоб надод. Дар Тоҷикистон расман 7 ҳизби сиёсӣ сабт шудааст. Ба ҷуз аз ҳизби социал-демократ, 6 ҳизби дигар дар парлумон намоянда доранд. Шокирҷон Ҳакимов, муовини аввали раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон, ки дар парлумон намоянда надорад, гуфт, ҳизби ӯ то ҳадде фаъолият мекунад, ки кафолати амнияти фаъолон ва аъзоёнашро ҳимоят мекунад. Набудани иродаи сиёсӣ боиси он шудааст, ки фақат дар арафаҳои интихоботи мақомоти намояндагӣ, ҳокимияти маҳаллӣ, парлумон ва раиси ҷумҳури Тоҷикистон, он ҳам бо ишора аз раҳбарияти сиёсӣ тариқи комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ аз худ гувоҳӣ медиҳад. Дар гузашта ҳам танқидҳо аз фаъолияти аҳзоби сиёсӣ зиёд шунида мешуд. Баъзе аз таҳлилгарон ба кисагӣ будани ҳизбҳои сиёсӣ таъкид мекунанд, ки ҳукуматро меситоянд ва ҳеҷ мухолифате бо он надоранд, аммо дар рӯзҳои интихобот барои нишон додани чанд ҳизбӣ дар кишвар фаъол мешаванд. Бо идомаи ҷанги Русия дар Украина кӯдакони ҳарчи зиёдтар осеб мебинанду ранҷи равонӣ мекашанд. Барои кӯмак ба онҳо Наталия Ветрова, як украинӣ табори Амрико, дар кишвар созмони ғайриҳукуматӣ таъсис додааст ва аз ҳар роҳе ба онҳо дастёрӣ дароз мекунад. Шаҳлои Гулхоҷа гузориш дорад. Ноутбук ва як мизи хурди корӣ. Танҳо ҳамин ду чиз ба Наталия Ветрова, муассиси созмони ғайритиҷоратии иродаи Украина, кифоя аст, то барои ҳамватанонаш кӯмак намояд. То оғози ҷанг Наталия коршиноси муд буд. Ҳоло тамоми вақти худро барои офиятбахшии кӯдакони украиние мебахшад, ки дар натиҷаи ҷанг осеби равонӣ диданд. Иқдомҳои ӯ аз гирдиҳамоии тарафдорони Украина дар Амрико оғоз ёфт. Вақте ман дар яке аз чунин гирдиҳамоиҳо ширкат доштам, фаҳмидам, ки бояд на ин ҷо, балки дар канори мардумам бо украиниҳо бошаму бевосита ба онҳо кӯмак расонам. Ҳамин тавр як саҳар ба шавҳарам гуфтам, ки ба Украина меравам. Пас аз сафари аввалини худ Наталия ба Вашингтон бо нақша баргашт. Ӯ як миқдор пул ҷамъ карда ба Лвов бозгашт. Баъди 2 моҳ вай ба муҷаҳҳаз намудани маркази махсус барои муҳоҷирони дохилии Лвов муваффақ шуд. Наталия талош менамуд, ки даҳҳо хонавода ба қадри кофӣ бо сару либос ва хӯрокворӣ таъмин бошанд. Аммо ба зудӣ дарк кард, ки ин кӯмакҳо кофӣ набуда, одамон ба ёрии равонӣ ҳам ниёз доранд. Аз ҳама муҳим ва дардовар барои ман кӯдаконанд. Он вақт дар бораи осебҳои равонии пас аз ҷангӣ касе ҳарф намезад. Вақте ман дар ин бора ин суҳбатро оғоз кардам, мардум гуфтанд: шумо чӣ мегӯед? Хӯрок нест, сару либос нест ва шумо бошад дар бораи кадом як кӯмаки равонӣ гап мезанед. Барномае, ки Наталия аз рӯи он амал мекунад, аз ҷониби равоншиносон таҳия шудаву ба кӯдакон дар мубориза бо ҳама гуна осебҳо кӯмак мекунанд. Тибқи ин барнома калонсолон тавассути бозиҳо ба кӯдакон дар бораи осебҳояшон маълумот дода, роҳҳои бартараф карданро ёд медиҳанд. Бо гузашти як сол аз шурӯи ҷанг, Наталия Ветрова оиди рӯ задани осебҳои таъхирнопазир ҳарф мезанад. Наталия Ветрова дар садади сафари навбатӣ ба Украина аст. Ӯ бо худ барои кӯдакон либосҳои гарм ва усулҳои нави расонидани кӯмаки равониро мебарад. Наталия ба мисли миллионҳо нафари дигар бесаброна мунтазири анҷоми ҷанг аст ва медонад, ки кӯмакҳои ӯ баъди поён ёфтани низоъ то дер боз зарур хоҳанд буд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Бо наздик шудани боронҳои баҳорӣ, тарси сокинони маҳаллаҳое дар ду соҳили наҳри Девонасой дар шаҳри Кӯлоб ҷойгиранд бештар мешавад. Ин наҳри хушк баҳорон дар натиҷаи боронҳои зиёд пур мешавад ва гоҳо хонаҳои сокинонро вайрон мекунад. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода дар бораи тарси сокинон аз ин наҳр аст. 80 сантиметри тарафаш. Хонаи Муҳаммад Элмуродов дар 10 метрии руди Девонасой аст. Ҳоло ӯ сатҳи тораф болоравандаи обро ҳисоб мекунад. Тарси ин сокини Кӯлоб аз он аст, ки пур шудани сой боз ба манзили ӯ осеб нарасонад. Соли 2021 дар ин ҷо сел даҳҳо хонаро вайрон кард. Баъди ин ҳодиса бо дастури президент барои мустаҳкам кардани соҳилҳо зиёда аз 62 миллион сомонӣ ҷудо ва корҳои соҳилбандӣ сар шуд. Мо сангов доштем, сангови моро канданд, ба ҷош латок монданд. Дар боронҳои як ҳафтаи ахир бори дуввум аст, ки рудхона аз сангу шағал пур мешавад. Моҳи ноябри соли 2022 боз сел омад. Рудхона аз санг пур шуд ва баъд аз шикояти сокинон ба тоза кардани сой пардохтанд. Ҳоло сокинон дар ташвишанд, ки ҳамаи ин дубора такрор мешавад. Дар инҷо куприк доштем, чанд бори сел омад, ягон чиш накард. Ино ман кандам куприкмона, идоф агар сел биёяд, ба хиром куприкмона мебарад, куприкмона мебарад. Хонода медрояд. Мақомот аз поёни марҳилаи аввали соҳилбандӣ гузориш медиҳанд. Дар 4 мавзеъ аз тарафи дирексияи иншоотҳои сохтмонӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони бартарафкунии оқибатҳои табиӣ сар шуда буд. Як марҳилаи аввалаш то ҷое мо маълумот дорем ба охир расидааст. Ҳоло кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи минтақаи Кӯлоб аз ду сой нигарон аст: Девонасой ва Шӯраксой. Ҳардуи онҳо аз миёни хонаҳои сокинон мегузаранд. Сели соли 2021 дар ин ду сой 6 нафарро ба ҳалокат расонд ва даҳҳо хонаро валангор кард. Сокинон тафтишу назорати соҳилбандиро талаб доранд, аммо дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд, ҳаққи назорат надоранд. Ҳамун як борони пуршиддати омадагӣ чӣ корҳоеро дар минтақаи Кӯлоб наовард ва шахсан дар ҳамин шаҳри Кӯлоб ҳам дар ҳамун дута сое, ки ҳам Девонасой, ҳам Шӯрсой. Саргаҳи ин ду рудхона дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин аст. Ин пешниҳодҳо низ шунида мешавад, ки корро бояд аз он ҷо сар кард, то дар поёноб ба иллати соҳилбандии бесифат боз қурбонӣ ва вайрониҳо пеш наоянд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Як ширкат барномаи таҳия намудааст, ки мисли инсон матн менависад. Масалан, шумо агар ба ин барнома супориш диҳед, ки дар бораи Тоҷикистон бароятон иншо нависад, он фавран ин корро иҷро мекунад. Аммо оё матни навишта аз тариқи ин барнома аз он чизе, ки як одам менависад, тафовуте дорад? Ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода гузориш дорад. Василаи баёни зеҳни сунъӣ бо номи Чат GPT чанде пеш матнҳои шабеҳи навиштаи инсон таҳия кардаашро муаррифӣ намуд. Ин рӯйдод суолеро матраҳ мекунад, ки оё одам хоҳад тавонист, ки фарқи миёни навиштаи инсон ва зеҳни сунъиро аз ҳам ҷудо кунад? Не, дар ин ҷо сарчашма вуҷуд надорад, то бар пояи он гӯем, ки матн аз фалон ҷо бардошта шудааст. Анни Чечетелли масъули баландпояи хадамоти Турнитин аст, ки ба 140 кишвари олам кӯмаки академӣ мерасонад. Нармафзори зидди нусхабардорӣ ва ё плагиати Турнитин асли навиштаи донишҷӯйро бо ҷустуҷӯи матни мушобеҳ ё матни монанд дар интернет тафтиш мекунад. Вақте зеҳни сунъӣ матн ва ё иншо менависад, санҷиши он бисёр душвор аст, аммо ҳадди ақал як шаҳодати навиштаи зеҳни сунъӣ имконпазир аст. Барнома ба поён расид. Худо нигаҳдори шумо.